омодагиҳои расмӣ ба интихоботи парлумонӣ аз аввали ҳамин моҳ шурӯъ шуданд. То баргузории ин маъракаи сиёсӣ бештар аз 3 моҳ боқӣ мондааст. Намояндагони ҳизбҳои сиёсӣ феълан фаъол дар кишвар барои 63 курсӣ мубориза мебаранд. ҳоло аз мардум мепурсем, ки дар бораи интихобот ва ҳизбҳои сиёсӣ дар кишвар чӣ маълумот доранд. Кадом ҳизбҳоро масалан дар Тоҷикистон шумо медонед, роҳбарошона? Не, роҳбароша. роҳбарои ҳизбҳоро намедонед? ба фикр шумо барои чӣ роҳбарои ҳизбҳо масалан онқадар дар ҷомеа шинохта нестанд? намедонам, ман дигарош намедонам, демократи ба овоз метиҳем. аз ҳамин маҷлисҳо, аз ҳамин парлумонҳо, аз ҳамино ки барои мардум ягон нафъ намерасад, иш ки на хондан мехоҳад, на гӯш кардан мехоҳад, на кай шуданеша мехоҳад. кай шуду, кай гузашту, чӣ кор кард? ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ба хотире ки ободиай, тинҷиай. Ба ғайр аз ҳизби халқии демократӣ бо кадом ҳизбҳо ҳастанд дар Тоҷикистон? Охи ҳизбҳо бисёранд, ки дигарош ман ба мебахшидан интерес не. раисҳои ҳизбҳоро мешиносед шумо? Медонед ки? Ай раис конечно. ҳоло ба таври густурда таблиғот он қадар сар нашудааст. лекин мо ҳам хел медонем ки ҳизби демократӣ ва ҳизби халқии демократии Тоҷикистон аллакай таблиғотҳоро оғоз карданд. гуфтанд ки ба наздикӣ мешавад, мо маълумот надорем. Кадом ҳизбҳо ҳастанд? мо худмон тарафдори ҳизби халқи демократӣ ҳастем. Барои чӣ? барое ки аз аввал ҳамин хеломон ҳизб 5 ҳизб. Кадомҳо? раисони ҳизбҳоро медонед шумо? мутаассифона. Кадом ҳизбро медонед дар Тоҷикистон? ҳизби ҳоким кадом аст? дар Тоҷикистон ҳизби миллати ислом аст, ҳизби демократӣ аст, боз якчанд ҳизбҳо ҳастанд. ҳизбҳоро медонед кадомҳо аст? кадом чӣ намедонам. барои чӣ? парлумонӣ. Чӣ гуфта метавонед? сиёсатшиносон низ ба ҳама аҳзоби Тоҷикистон назари интиқодӣ доранд. Мегӯянд онҳо рисолати худро бисёр суст пеш мебаранд ва ба сиёсати раис ҷумҳур такя мекунанд. Ин буд назари сокинони Душанбе. Афсона Акобиршо, Радиои Озодӣ, Душанбе.